дуруди бепоён ҳамватанони азиз, имрӯз торт мепазем бо холаи гулизор аз деҳаи Шораз, ноҳияи Ваҳдат. Барои хамири торт 2 дона тухм, 1 стакан шакар, 1 стакан ҷурғод ё кефир, ками сода, ванилин, какао ва 1 стакан орд лозим аст. Ҳамаи ин маҳсулотҳоро мо бо ҳам лат зада омехта мекунем. Дӯстони азиз, хеле торти бомаза аст, асосан барои афсарӣ истифода мешавад ва шумо метавонед ки бемалол онро бипазед. Ин торте ки пухта шудааст дар шароити деҳа аст. Нигоҳ кунед чӣ қадар хуб омадааст ин торт. Акнун ки хамири мо мисли сметана шуд, қуюқ шуд, анамхед мо тунук мекунем дар листи духовка. Духовкаро камака гарм мекунем, бисёр не. нигоҳ кунем мисли песочни мешава. Акнун аз паси тайёр кардани мо вая мемонем, пухтан мегирем хамири мо. Акнун аз паси тайёр кардани крем мешавем. Барои крем 2 дона тухм, каме шакар дар он ҷо ҳаст, 4 қошуқ орд, 1 литр шир дар кор аст, каме равғани маска. Ҳама ин маҳсулотҳоро мо аввал каме дар рӯи алов мо якҷоя карда, нигоҳ кунед, гарм мекунем, яъне мекобем. барои хуштаъм шуданаш ванилин ҳам андохтан лозим аст дар алови на он қадар баланд. 2 дона тухм, ним стакан шакар, 4 қошуқ орд, 1 литр шир, каме маска лозим аст ва каме ванилин. дӯстои азиз, мо нависондагӣ ҳастем, шумо бинед ва аз рӯи ҳамаи гуфтагӣ мо крема тайёр кунем. Ин крем заварной ҳисоб мешавад. холаи гулизор, ташаккур, дастатон дарда набинад. ана кремам тайёр шуд. дӯстони азиз, вақте крем хеле хеле меҷӯшаду зард мешавад, мо ба он равғани маска меандозем. нигоҳ кунед, шумо ҳам метавонед ки дар шароити деҳа, он нафарое ки дар деҳа зиндагӣ мекунанд, чунин як торти бамаззапазӣ. нигоҳ кунед, хамири мо пухт. хамире ки мо бо ҷурғот тайёр кардагем, холаи гулизор бо ҷурғоти ҳавлӣ тайёр кардагем, яъне ки ҳама аз они худӣ, моло маҳсулоти худӣ. акнун нигоҳ кунед, мо вай мекунем, мо байнаша мебарем, мегирем. аз 4 тараф мо бо ягон формае ки сердечка, гулак ё хутон метавонед ки ҳамихе гирд бурен ба ягон чи, ба ягон форма. нигоҳ кунед, гирдаша мегирен, ҳаётон набуре, ана и тараф мондагиша, ана ҳамихе дар вақте ки гармай, шумо ин ҳамихе ба формачаҳои сердечка ё ки дигаву дига ана ҳамихе мебаред. нигоҳ кунед, яъне ки аллакай мо қисми якуми кулчачаи тортро мондем. ана акнун ин гулакора мебарем ва дар болои тортамон, ин яъне торти қариб ки шоколадӣ ҳисоб мешавад, барои какао дора, яъне намудшам сиёҳа. нигоҳ кунед, маззашам хеле хуб аст. акнун ин формачаҳое ки буридем, болои ана ҳами аввал крем мемолем, якум вайда кулчачае ки ай байни мо ҷудо кардем, аями хамири кардагимо. нигоҳ кунед, крем мемолем, креми заварное ки тайёр кардем. дӯстои азиз, ҳозир вақте ки крема молида шудем, мо и сердечко, яъне формачае ки пичин буридем, нигоҳ кунед, иёра мечинем. ана ҳаме хел ба ҳамин тарз. нигоҳ кунед, крем молидем. акнун мувофиқи таб метавонед глазур тайёр кунед аз какао, шоколад ва болояшро ород диҳед. дӯстони азиз, дастатон дардро набинад. холаи гулизор. Ташаккур ба шумо тамошобинон.